аломатҳои огоҳкунанда. Расми 1.9 пули миёнҷудо, яъне купруки ҷудошаванда. Дар шаҳру давлатҳое ки дарёҳову баҳрҳои калон вуҷуд дорад, дар он ҷой купрук вуҷуд дорад, ки як хелашон аз байнашон ҷудо мешаванд барои он ки дар об гузаргоҳи киштиҳои калон аст, ки тебқи қонун ҳангоми ҷудошавӣ бояд ягон автомобилу пиёдагар дар он ҷо набошад, ки худи ҳамин аломат огоҳкунанда буда ронандаро огоҳ мекунад ки аз пеш пули миёнҷудо аст. Аломат дар масофаи 50-100 метр дар маҳаллаҳои аҳолинишин ва 150-300 метр берун аз маҳаллаҳои аҳолинишин, инчунин боз як тои дигар ҳангоми наздикшавӣ дар масофаи 50 метр гузошта мешавад. Ҳангоми дидани аломат, ронанда бояд суръати мошинро паст кунаду дар ҳолати зарур дар наздикии купрук истад, аниқ кунад ки купрук ҷудо намешавад. Дар купрук рондани мошин хатарнок аст, барои он ки метавонад аз рӯи об дар зимистон роҳ ях кунад, туман шавад, шамолҳои сахт шавад, ки ҳаракат кардан мушкилтар мешавад. қатъиян манъ аст абгон, яъне сабқат кардан, мошинро дар купруку наздикии купрук мондан, дар ҷой разворот, яъне бақи мошинро тоб додан, зарди худ рафтан.